агар да ҳаматон дар экран ҳамхалӣ бошен, ай пишти экран ҳаму ҳамаш ранги ту боша, вой бар ҳоли шумо бори журналистои тоҷик. дуруд ба шумо дӯсто, ҳамон навъи фароги видеоро дар фейсбук, инстаграм ва дар сафҳаи ютуби ман мебинед. аз рӯзи аввале ки ман сафҳаи ютуби фаъол кардам, ҳамагӣ як моҳ як ним моҳ гузашт шуд, вале ҳеҷ вақт намехостам ки ба ин гуна баҳсҳо ҳамроҳ шавам, чун медонистам ки блогерои хеле маъруф дар кишвар, дар берун аз кишвар ҳастанд ва ба якдигариш як ҷавобҳое медиҳанд. Ман намедонам барои чӣ, вале вақте ки имрӯз дар ҳамин ютуб мечархидам, дар як рӯзи истироҳат, дидам ки ин бародари қанди мо Барадатиҷӣ, соҳиби саҳифааш, ки хеле шахсои фаъол аст дар ютуб, саломат бошед, хеле заҳмат кашед барои саҳифатон, барои бинандоии саҳифатон. вале ин ҷавоби шумо имрӯз ба як бону рӯзноманигор, ки барои кӯмак кадом як зани дигар, ки ман ҳама видеоро дидам, рафтасту чӣ баҳсое ба анҷом овардааст, ки баъд пул ҷамъ кардааст, ба гуфти шумо аз номи вай бону, яъне корти бонкӣ худашон раст, ин баҳсо. вале муҳтарамон бародари қанде, ки аз номи саҳифаи Барадатиҷӣ инқадр рӯзноманигорро таҳвину таҳқиру ҳатто наздик ба ҳақоратам карди. бародари қанд, ман Далери Муҳаммадӣ, узви иттифоқи рӯзноманигории Тоҷикистон, ровии радиои Ватан, собиқ ровии радиои Имрӯз ва рӯзномаи Имрӯз Ньюз, албатта бо дипломи актёри театру кино, муаллифи чандин филмҳои документарӣ. аз соли 2013 наздик ба 7 сол валака 8 сол мешавад ки ман дар самти рӯзноманигорӣ фаъолият кардам, ҳам матбуот, ҳам телевизион ва ҳам радио. дар сафҳаи ютубам тоза ворид шудам ва то ин вақт мо видеоҳои зиёд айнан таҳлилову таҳқиқҳои журналистӣ карда дар фейсбук мемонем ва дар ютуб мондану сар кардем, чун дидам ки сафҳаи ютуб видеоҳои иҷтимоӣ камтар дорад, мардум зиёдтар дар бораи тафреҳу шову мусоҳибаву дину варзишу ин чизо маълумот пур аст, вале проблемаҳои иҷтимоиро ки мардум намегӯянд, мо гуфтем ки биё ин гуна проблемаро мо ҳамчун рӯзноманигор таҳлилу таҳқиқ карда мегузорем. вале лутфан хоҳиш мекунам он бародари қанде ки бо номи саҳифаи Барадатиҷӣ дар чанд ҷо ёдовар шудед ки махсус ҳамин рӯзноманигор гуфтед, яъне ҳамун бонуро дар назар доред. ман намешиносам ки шахсан, вале дар бисёр ҷоҳо шумо оммавӣ гуфтед, шумо рӯзноманигоро фалон, шумо рӯзноманигоро беҳмадон. ман акаози айноми ҳама ҳичи гуфтанӣ нестем, оз ман фақат ҳамин ахмақа гуфтаниум. ман мисол овардаистам ки агар ҳоли журналистҳо ҳамин боша, вой бар ҳолтон, як шарманда буден шумо. бо ине ки блогерора механданд. як вақт як саг буромад ку гуфт ки ҳамин блогерора гуфт, ҳамин сагора гуфт пеши роҳшона гирифтан дар кора. ана ки фаҳмидем ки саг шумо журналистоем, блогеро не. ҳаромхӯр шумо, яъне шумоен ҳаромхӯр, ҳаққи мардумхӯр, ҳаққи сағира, ҳаққи любой чира мехӯрен шумо. дафъа шумо ай мурда пул мехӯрен шумо. мирем ба ҳамун рӯстоне. оя обу рӯи набудагӣ таку ай замин ҷамъ карда наметавонӣ дига. меҳрафрӯз будӣ, чӣ будӣ, номи чин меҳрафрӯз неъмонзода будӣ, неъмонзодай, нуъмонзодай. эвой, ман воқеан шармандатону минбаъд хоҳиш мекунам бародар азиз, ман мебинам ки бинандаҳои зиёд дора саҳфатон, мухлисои зиёд доред, ин гуна яъне оммавӣ таҳлил накунед, оммавӣ як гурӯҳа ба сараш санги маълумат назанед. бисёр хоҳиш мекунам. ҳазорҳои журналистеро ман баротон ном меорам ки ҳам аз лиҳози бонуҳо, ҳам аз тарафи мардҳо корҳои хеле пурифтихора барои ин миллат карданд ва карда истоданд ва ман мебовардам ки дар ояндаам мекунанд. блогерои азиз, шумо тақрибан ҳамун кореро мекунед ки мо рӯзноманигорам анҷом медиҳем. фақат биёед муттаҳид шем якҷоя ҳамин ватани ободу осударе ки марказаш душанбеи азизи ҷониҷони мо аст, якҷоя обод кунем. таҳвину ҳақорату таҳқира барои оммавӣ бас кунем. агар як нафар гуноҳ кард, фақат ба ҷониби ҳамун санг бизанем, на ҳамаи рӯзноманигорро. бисёр хоҳиш мекунам.